11 декабри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар муаррифии 36 автобус ва 69 троллейбуси нав дар шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо ронандагону масъулони ҷамъиятҳои мусофирбарӣ ҷиҳати дар ҳолати хуби техникию санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёти мусофирбар дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. Троллейбусҳои нав ки ҳамакнун дар кӯчаҳои пойтахт ба интиқоли мусофирон машғуланд, истеҳсоли ҷамъияти саҳомии кушодаи Белкамунмаши Ҷумҳурии Беларус мебошанд. Троллейбусҳои нав бо назардошти 22 ҷойи нишаст барои интиқоли 90 мусофир пешбинӣ гардидааст. Троллейбусҳои муосир дорои як қатор шароити муосири хизматрасонӣ буда, аз тамғаҳои қаблӣ бо сарфаи нерӯи барқ то 30% ва дар ҳолати бебарқӣ ё дигар сабабҳо имкони ҳаракат кардан то 15 километр масофа фарқ мекунанд. Ин троллейбусҳо технологияи навини категорияи сеюм буда, бо батареяҳои литий ҷиҳозонида шудааст. Зимни муаррифии автобусҳои истеҳсоли ватании Акия Орио ва троллейбусҳои нав, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон дастур доданд ки дар заминаи ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ва бо истифода аз имконоту иқтидорҳои мавҷуда, истеҳсоли ин навъи воситаҳои нақлиёти мусофирбарро ба роҳ монанд. Он рӯз иттилоъ дода шуд ки троллейбусҳои истеҳсоли ватанӣ бо ғунҷоиши 100 ҷой барои мусофирон пешбинӣ карда шавад. Дар доираи татбиқи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 ва ҳамзамон ҷиҳати иҷрои дастуру ҳидоятҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарияти корхонаи муштараки Тоҷикистону Туркия Акия Авесто Автомотив Индастри 2 адад воситаи нақлиёти ҷадидро истеҳсол ва дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе мавриди истифодабарӣ қарор доданд. ширкат як адад электротроллейбуси замонавӣ, яъне троллейбуси бо қувваи худравӣ то 40 километр истеҳсол кард ва ҳамзамон як адад электробуси пурра бо қувваи бар ки қувваи худравӣ то 200 километрро дорад истеҳсол намуд ва ба Тоҷикистон ворид кардем. айни замон бошад мо дар ду марҳила озмоиш гузарондем ва гузаронда истодаем. ин якум марҳила, ин озмоише ки бе иштироки мусофирон шуда гузашт дар роҳҳои Тоҷикистон бо ҷалби мутахассисони турк мо озмоиш гузарондем. натиҷаи озмоиш бисёр қаноатбахш буд ва марҳилаи навбатӣ мо аввали моҳи декабр оғоз шуд. ин сафарбар намудани як адад электробус ва як адад троллейбуси замонавӣ дар хатсайрҳои шаҳр бо иштироки мусофирон ва айни ҳол ин озмоиш идома дорад ва то охири моҳ идома хоҳад кард. мо бо иштироки аъзои комиссия аз сохторҳои марбута бо иштироки мутахассисони худи заводи Акия Авеста ҳар рӯза натиҷагирӣ карда истодаем ва то охири моҳ ин озмоиш идома мекунад ва аз натиҷаи он хулосаи худро барои оянда истеҳсоли силсавии онро дар заминаи корхонаи Акия Авесто ба роҳ мондан ба сохторҳои марбута пешниҳод менамоем. озмоиши ҳаракати электробус ва троллейбуси Акия Ултра дар ҳолати мусофирбарӣ аз нимаи дуюми моҳи ноябри соли 2021 оғоз гардид. ин нақлиёти барқӣ аввалин троллейбус аз насли Акия мебошад. троллейбуси Акия дар ду ҳолат метавонад ҳаракати худро ба роҳ монад: дар ҳоли пайвастшавӣ ба хати барқ, дар вақти бидуни пайвастан ба хати баландшиддати барқ ва иловатан бо пур кардани нерӯи барқ ба батареяҳо.
иқтидори захиравии нерӯи аккумуляторҳои троллейбуси нав имкон медиҳад ки он бидуни васл ба хати барқ 40 километр роҳро тай намояд. 40 километр танҳо бо нерӯи барқи захиравие ки худ аз хати барқ гирифтааст. дар ҳоли мавҷуд набудани барқ ва ё бенерӯи захиравӣ мондан онро бо нерӯдиҳӣ метавон ба роҳ баровард. дар ҳолати пасту баланд шудани шиддат як барномаи махсус насб карда шудааст ки худро муҳофизат мекунад. бо таври автоматӣ дар ҳолати штанга токоплён мекашад. агар пара бо автоматӣ худашро ҷамъ мекунад. ронандое ки мо интихоб кардем муддати озмоишии техникӣ бимебошад, барое ки дигар ронандоро озмоиш бояд гузаронад ки ҳолати чӣ тавр истифода бурдани ҳар як тугмача навбати худро дорад. як тугмачаро ки пахш кардед бояд мунтазир шавед ки 10-15 сония буд навбати дигариш. баъд системаи электроаппарони барқарор шудани барномаи худашро мегирад. системаи кондитсионераш бо таври автоматӣ тобистонда ҳавои хунук медиҳад, зимистонда ҳавои гарм медиҳад. муҳаррикаш беовоз мешинанд, як хӯрда мегӯяд ки ҳаракат намекунанд. садои пасти муҳаррик, дохили васеъ, барҳаво ва нисбатан зиёд будани ҷойҳои нишаст аз бартариятҳои дигари троллейбуси замонавӣ мебошад. мусофирон мегӯянд равишу ҳаракати троллейбуси нав бисёр хуб аст ва онҳо ҳангоми истифодабарӣ аз хизматрасонии он равоҳои бароҳатро эҳсос мекунанд. дизайнш ҳамаш хушрӯе, шароиташ ҳам хушрӯе, бо ина ба карта шидаге бо хубтара назар ба пештарара. ҳар рӯз беҳтару хубтар сасен, фақат гуфтанием ки мардум худачон нигоҳ кунанд ба хотири саломатии худчон бинанд ки пури бадан нашинанд. دانشجو منصوله کورت تخفیفی در مورد این ترلیبوس ها اتوبوس های برقی که در شهر دوشنبه در این دوره آخر پیدا شدند میتونم بگم که از هر نگاه خیلی پیشرفته هستند. خیلی برای خدمت رساندن به مردم بسیار خوب هستند، به این معنی که هم از نگاه دیزاین هم از نگاه اینکه جایها چخیل تقسیم کرده شدند برای من مثلا به شخص من خیلی پسند است، چون که مثلا نسبت به اتوبوس هایی که در زمانهای قدیم ما میدیدیم اونا مشکلشون بیشتر به جای ایستی، مثلا جوان ها ما داریم که نمیخوان شدن یا که میتوانند که راست بیستن، هم خیلی جهان نداشتند. بعد اتوبوس های پیشین بسیار کهنه و فرسوده زد میشدند، زودتر از کار میبرآمدند و مشکلی دیگرشون این بود که مثلا همون دیزاینی که امروز به جهان امروز مطابقت میکند همون دیزاین اونا نداشتند. این اتوبوس ها اولا اینکه دیزاینی خوب دارن، روش حرکتشون خوبتر است نسبت به ترلیبوس های پیشین و دیگر اینکه همون شرایطی که با وجود آوردند برای همین شهر دوشنبه و عموما برای همه جای دیگه موافق است، اینکه اینا با واسطه همون منبع برقی اتوماتیشون میتوانند که خیلی راه بروند یا که همون کارا رو اجرا کنند. از همین نگاه اینا خیلی مفید و قلای هستند. роҳандозӣ намудани фаъолияти нақлиёти электрикӣ ҳамчун як самти стратегӣ барои ноил гардидан ба ду масъалаи барои давлату мардуми кишвар ниҳоят муҳим маънӣ дод мешавад. истеҳсол ва истифодабарӣ аз хизматрасонии чунин навъи воситаҳои нақлиёт дар оянда ба коҳиш додани вобастагии мамлакат аз як қатор маҳсулоти воридотӣ аз ҷумла маводи сӯзишворӣ ва таҳкими заминаҳои таъмини афзоиши иқтисодиёт мусоидат менамояд. اقدامی که شهرداری ما پیش گرفته است
ба назари ин ҷониб бисёр иқдоми хуб аст, чунки дар шароити бисёр мушкиле ки имрӯз сӯзишворӣ дар тамоми мамолик масъалаи муҳим аст, аз ҷумла дар тоҷикистони мо ҳам аз ин гуна троллейбусҳо истифода бурдан ба маврид аст ва ин бештар мушкилоти мизоҷонро осон мегардад. аз ин нуқтаи назар ман андеша мекардам ки агар ки ба ҳамаи самтҳои шаҳри мо аз чунин нақлиёт фаровон истифода кунанд ва шаҳрвандони мо метавонанд ки бемалол бемонеа аз як самт ба самти дигар ҳаракат ҳолашон чун пештара мо медидем ки ин навъи трейлербусҳо ки ҳаҷман хурд буданд барои мусофиронро аз як тарафи шаҳр ба тарафи дигар бурдан мушкилӣ эҷод мешуд, хусусан вақте ки донишҷӯён аз дарс хориҷ мешаванд, фарз кардем соати 1 ё соати 6 бегоҳ бисёр мушкилот аст, чунки баромадан фаромадан савор шудан вақт сарф мешавад. аз ин нуқтаи назар аз он ки ин санҷиши аввалин дар шаҳри Душанбе бошад, ман гумон мекунам ки ин боиси дастгирӣ аст, боиси хурсандии тамоми масалан шаҳрвандони ҷумҳурӣ мегардад. тоҷикистон кишварест ки дар самти истеҳсоли нерӯи барқӣ аз лиҳози экологӣ тоза ва арзон дар ҷаҳон мавқеи намоёнро ишғол мекунад. дар баробари ин тавассути истифодаи мошинҳои барқӣ метавон дар татбиқи иқтисодиёти сабз мавқеи шоиста гузошт ва нуфузи ҷумҳуриро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам беҳтар кард. дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон равнақ додани истифодаи воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ки тавассути барқ ҳаракат мекунанд бисёр ба манфиат аст, чунки ҳам ҳудуди шаҳрҳо аз таъсири партовҳои воситаҳои нақлиёт эмин нигоҳ дошта мешаванд, ҳам аз лиҳози дигар истифодаи ин намуди нақлиёт дарозумртар мебошанд, чунки аз тариқи барқ вақте ки ҳаракат мекунанд муҳаррикҳои барқӣ истифодашон, яъне ки дарозумрии онҳо, кафолати онҳо бештар аст. аз ҳамин лиҳоз аз лиҳози иқтисодӣ ҳам манфиатнок мебошад, ҳам аз лиҳози экологӣ. троллейбуси Акия Ултра ки имрӯз дар хатсайри рақами 1 дар хиёбони Рӯдакӣ мусофирбарӣ мекунад, бо нерӯи захиравии худ метавонад масофаи 40 километр роҳро тай намояд ки ин бартарият мувофиқ ба талаботи вақту замон мебошад. истифода намудани нақлиёт ки бо захираи худаш фарз кардем 40 километр роҳ гардад, ин боиси бисёр дастгирии хуб аст. ин ҳамон ҷиҳати фарз кардем сарфа намудани қувваи барқ ҳаст ва ин албатта ба буҷаи ҷумҳурӣ ин манфиатовар аст. ман гумон мекунам ки ин боиси дастгирист ва ҳар қадаре ки ҳамин гуна нақлиёт миқдорашон зиёд шавад ва андеша мекунам ки ин ба буҷаи давлат ба اون وضع امروزه که مثلا ما از نگاه سوزشواری در جمهوری بسیار پرابلم‌های مهم داریم تا اندازه این چیز را حل می‌کنه و از اون که شهرداری ما یک شهر زیبا برای ما آفریده است در چنین شهر این گونه نقلیات باز هم زیباتر حرکت کردنش این یک فرهنگ بلند شهرداری ما است این به همه معقول است چون نگرید در درون این نقلیات مردم آزاد حرف میزنن از این نقطه نظر من اندیشه میکنم که این در شکلش هم خدمت رسانیش هم زیبایی شهر رو افزون کردنش هم این برتری خوب دارد و با فرهنگ ما موافق است. тоҷикистон миёни ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза ва арзон истеҳсол мекунад. аз ин рӯ истифодаи нақлиёти барқӣ дар кишвари мо аз ҳар ҷиҳат мувофиқу самараноктар аст, махсусан дар замони болоравии арзиши сӯзишворӣ ки дар як соли охир таъсири манфии худро ба тамоми самту соҳаҳо расонид. در صورتی که در جمهوری تاجیکستان استحصال این نمود نقلیات برآمده شود امکانیت استفاده اینها هم بیشتر می شود. من باوری دارم که این تشبس ها می تواند هم در تامین اجرای کنسپسیون اقتصادیاتی سبز سهم گذارد، هم جهت عهدهداری های جمهوری تاجیکستان در کم کردن گازهای گلخانگی یعنی سازشنامه پاریژ
برای تامین این عهده‌داری ها هم سهمگذاری می شود و از همه بهتر این برای بهتر شدن وضع اکولوژی منطقه های الانشی مساعدت می‌کند. троллейбуси акия бартариятҳои технологии зиёд дорад. ронанда аз ҷои нишасти худ бо зер кардани тугмача метавонад ҳолати ҷойгиршавии оинаҳоро мувофиқ ба нигоҳаш тағйир бидиҳад. абдуфаттоҳ раҷабов 30 сол таҷрибаи ронандагӣ дорад. ӯ мегӯяд дар вақти санҷиш дарк намуд ки истеҳсол ва истифодабарии чунин навъи нақлиёти истифодаи умум қадаме минбаъда дар рушди соҳаи нақлиёти барқӣ мебошад. троллейбуси русия ҳай мекардем. ман оз бо троллейбуси туркӣ навбар омад. хеле беҳтарин троллейбусо монитор да ҳамаш нишон метавонад. ман вақти штангош фуромаданда монитора меҷуқи нишон меда чӣ хел мефура худ чӣ хел маҳкам мешавад. камеро кади бо мебинӣ ки кани ҳамин дуруст маҳкам шуд ё не. мардум мана беҳтарин гуфта ҳама нигоҳ мекунанд шарбат техникаи нав гуфта хуб қабул кардан мардум беҳтарин. мана сувор шудан ҳама бо раҳматнома гуфта фуромадан рафтан. салонаш хеле хуб. мана 36-37 одам ҷои 6таш мана росто будагиша хеле 100 кас зиёд мебарад. дар вақти озмоиш нуқтаи назари ронандагон, мусофирон, истифодабарандагон ва мутахассисони соҳа қайд карда мешавад. зеро хулосабарорӣ кардан дар асоси нуқтаи назари истифодабарандагон ҷиҳати ислоҳ кардани мушкилоту камбудиҳо дар оянда бисёр муҳим аст. бартариятҳое ки электробус ва троллейбус ки дорад нисбат ба дигар автобусҳое ки фаъолияткунанда пешниҳод мегардад ба сохторҳо ва албатта ки ин дар якҷоягӣ бо вазорати нақлиёт бо вазорати саноат бо ҳукумати шаҳр ва аз натиҷаи он хулосабарорӣ карда марҳилаи навбатии ин бароҳ мондани истеҳсоли силсилавии он аллакай дар заминаи корхонаи муштарак. акия ултра аввалин электробус дар душанбе аст. автобусе ки танҳо бо нерӯи захиравии барқ ҳаракат мекунад. озмоиши равиши нахустин электробус дар пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе бидуни ҳузури мусофирон ба анҷом расид. айни замон санҷиши он бо ғунҷоиши то 100 мусофир дар хатсайри рақами 3 ҷараён дорад. мутахассисон барои баровардани хулосаи мушаххас ҳамарӯза даст ба коранду ҳолати гардиш, талаботи техникӣ, масрафи нерӯи захиравии барқ ва мувофиқатии кори муҳаррики онро ба ҳавою иқлими тоҷикистон ба қайд мегиранд. омӯзиши истифодабарии электробус ҷиҳати дар оянда истеҳсол кардани ин навъи нақлиёти истифодаи умум дар корхонаи муштараки акия авесто бисёр муҳим мебошад. бисёр як санҷиши хуб гузашт. то ҳозирам ягон камбудӣ накардааст. мо ҳар рӯз қувваи барқ месанҷем ки чанд қувваи барқ ҳар рӯз мегирад, чанд сарфа мешавад, чанд мусофир савор мешавад, мефарояд. ҳама ҳамира мо ба назар мегирем ва дар охир хулоса мебарорем ки натиҷаш чӣ мешавад. то ҳозир натиҷаи хуб дода истодааст, ягон камбудӣ нест. таърихи нақлиёти дунё истеҳсол ва истифодабарии автобусҳои электрикиро дар саҳифаҳои худ соли 1900 дарҷ кардааст.
аз он замон то имрӯз соласолу давра ба давра истеҳсолу истифодабарии электробус дар кишварҳои алоҳидаи дунё ба роҳ монда шуд. Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Туркия, Ҷумҳурии Беларус, Ҷумҳурии Корея ва Ҷумҳурии Қазоқистон аз ҷумлаи мамлакатҳои пешсаф дар истеҳсоли электробусҳо ба шумор мераванд. Британияи Кабир, Норвегия ва Нидерландия дар истифодабарии электробусҳо ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд. Имрӯз дар ҷаҳон электробусҳо бо дарозӣ аз 8 то 16 метр ва ҳатто дуошёна истеҳсол карда мешаванд. пайваста гарон шудани маводи сӯзишворӣ, олудашавии ҳаво аз партовҳои ғализи нақлиёти дорои муҳаррикҳои дарунсӯз ва дар ин замина тағйирёбии иқлими сайёра ҷомеаи ҷаҳониро водор намуд, ки истеҳсол ва истифодаи воситаҳои нақлиёти аз ҷиҳати экологӣ тозаро бештар ба роҳ монанд. партовҳое ки аз воситаҳои нақлиёт парфта мешавад, инҳо асосан газҳои гулхонагӣ маҳсуб мешаванд, ки барои гармшавии иқлим ё тағйирёбии иқлим сабабгор гаштанд. аз ин лиҳоз соҳаи нақлиёт ҳам дар баробари соҳаи энергетика, соҳаи саноат ва соҳаи кишоварзӣ ба ҳавои атмосфера таъсири манфии худро мерасонад ва ба гармшавӣ ва ё тағйирёбии иқлим сабаб мегардад. ва бинобар ин ширкатҳои бузурги ҷаҳонӣ ки машғулияти онҳо ба истеҳсоли воситаҳои нақлиёт равона гаштаанд, онҳо кӯшиш ба харҷ дода истодаанд, ки имрӯзҳо нақлиёти алтернативӣ истеҳсол намоянд, ки ба муҳити зист таъсири камтар дошта бошад ва аз лиҳози иқтисодӣ ҳам барои онҳо манфиатовар бошад. аз ин рӯ барои пешгирии олудашавии ҳаво аз партовҳои ғализи нақлиётӣ Иттиҳоди Аврупо кишварҳои аъзоро вазифадор кардааст, ки шурӯъ аз соли 2025 шабакаи хатсайрҳои мусофирбарии худро пурра аз ҳисоби электробусҳо таъмин намоянд, чунки истифодаи ин навъи нақлиёти электронӣ ба пешгирии партовҳои ғализ ба муҳити зист мусоидат менамояд. дар дораи барномаи ҷаҳонӣ ки 30-40 ном дорад, яъне дар ин ҷо шаҳрҳои пешрафтаи дунё иқдом карданд, ки то соли 2025 то соли 2030 тамоми шаҳрҳоро гӯем, ки аз он нақлиётҳое ки бо дизелу бензин буданд хориҷ карда ба ҷои он нақлиётҳои электрикиро ба роҳ мебонанд. мо низ ҳамчун ширкати муштарак ин иқдомро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намудем ва оғоз кардем аз троллейбус ва электробус. ният дорем боз дар самти нақлиёти электрикии сабукрав низ аллакай ёддошҳои тафоҳум ба имзо расондем ва заминаи ҳама ин иқдомҳои гирифтаи ширкат он мебошад, ки ҷумҳурии мо, ватани азизи мо аз лиҳози энергияи сабз, энергияи тоза бой мебошад. барои ҳамин мо иқдомро пеш гирифтем ва худо кунад, ки он нақшҳое ки дар пеш гузоштем бо сари палан иҷро намоем. электробус муҳаррики дарунсӯз надорад. Электробус бо истифода аз нерӯи барқе, ки дар батареяҳои литий ионӣ захира мегардад, ҳаракат мекунад. аккумуляторҳои ҳифзкунандаи нерӯи барқ дар қисми болои электробус насб гардидааст. истифодабарии электробус ба истифодабарии телефонҳои мобилӣ бисёр шабоҳат дорад. бо таъмини нерӯи барқ он дар хизмати мост. ягона электробус дар Душанбе баъд аз басти корӣ дар нуқтаи махсус нерӯ мегирад. таҷҳизоти нерӯдиҳандаи электробус истеҳсоли Туркия мебошад. электробус барои он ки тамоми рӯз ба интиқоли мусофирон машғул шавад, давоми 5 соат нерӯ мегирад. 5 соат заряд мемонӣ, 200 километр роҳро тай менамояд. аз ҷиҳати экологӣ бисёр ҳам тоза аст, аз ҷиҳати сохти дизайнерӣ ҳам барои асри 21 бисёр ҷавобгӯ аст ва батареяе ки дар ин насб шудааст, литий ионӣ гуфтани батарея аст, дар системаи ҳозираи технология инро истифода мебаранд. дар болои ин автобус 5 адад батарея насб шудааст. ҳар яке аз онҳо 550 килограмм вазн доранд. инро метавонем ки мо зиёд ҳам кунем ва кам ҳам кунем, вобаста аз масофаи роҳ. мисол метавонем ки 6 дона 7 дона, чанд донае ки зиёд монем батарея, ҳамон қадр масофаи роҳро тай менамояд, мисол километраж зиёдтар мешавад. қисмҳои эҳтиётие ки дар ин насб шуда ҳастанд, электромоторҳо аз фирмаҳои брендии ки дар ҷаҳон бисёр машҳур ҳастанд насб шудаанд. сохти ин автобус ба сохти автобуси акияи дизелӣ монанд аст, яъне
қариб ки ҳамаи стандартҳои акияи 12 метра дар ин қариб ки 1 хелам баъзе тағйиротҳо дорад. Тағйиротҳо ба хотири вазн дар боло ҷо шудан ҳамин чизҳоро дар болош яъне тағйирот додагем. электробуси Акия Ультра бо 12 метр дарозӣ ва бо 37 ҷои нишаст имкон дорад дар як вақт 100 мусофирро интиқол бидиҳад. вазни холиси ин электробус 19 тонна мебошад. Он ронандае метавонад ин электробусро идора намояд ки шуҷоъу бомаҳорат ва фаҳмиши техникии сатҳи баланд дошта бошад. зеро идораи дурусти электробус аз ронанда дарку ҳаракати саривақтиро тақозо мекунад. дар мониторе ки дар автобус насб шудааст захираи қувваи барқи автобусро нишон медиҳад ва нишон медиҳад ки чанд километр роҳро тай менамояд ва ронанда огоҳ аст ки оянда чанд қадр роҳро метавонад тай намояд ва аз рӯи километр нигоҳ карда ҳамонро истифода мебарад ва дар он ҷо сарбории қувваи барқро ҳам нишон медиҳад ки дар ҳолати фаромадани нишебӣ ё ин ки тӯлонира метавонад ронанда вобаста аз ҳамун ишорае ки дар монитор аст автобусро идора намояд ва дар фаромадани нишебӣ автобус бо метавонад ки батареяи худро заряд яъне нерӯи барқ бо пур намояд. он нафароне ки аз хизматрасонии электробус истифода бурдаанд мегӯянд дохили он кушоду барҳаво ва камовоз аст. электробус ҷойҳои нишасти бештару бароҳат ва таҷҳизоти нерӯдиҳии телефони мобилӣ дорад. мусофирон мегӯянд дар дохили электробус эҳсос карданд ки онҳо дар асри 21 зиндагӣ доранд ва ин нақлиёт танҳо барои истифодаи инсоният пешбинӣ шудааст. автобус нағз овоз надорад ҳаракат карда зур одам бисёр мебарад. бо арзонӣ мешавад агар ба барқ бошад, чунки мо барқ дорем, лекин сӯзишвории бензин саларка дигар хай камчина дар тоҷикистони мо. ин бисёр маъқул мо ба аз дигар автобусҳо фарқияташ ин аст ки ҳаракаташ хеле хуб аст, яъне вибратсия надорад, ба мо мусофирон ягон майда хатар намерасонад, садои баланд надорад, оромона ҳаракат мекунад. мехоҳем ки боз ҳамин хеле автобусҳо боз ҳамин дар ҷумҳурии мо зиёдтар шавад. баъзе мусофирони дигар мушоҳида карданд ки низоми гармидиҳии электробус хеле хуб кор мекунад. онҳо бо ҷонибдорӣ аз равоҳои ин навъи нақлиёти истифодаи умум ҳамзамон аз беҳтар гардидани муносибати ронандаҳо бо мусофирон низ изҳори қаноатмандӣ мекунанд. автобусҳои нав мана ин троллейбусҳои нав ки бо нерӯ барқ мегарданд дарунаш бисёр тоза озода дар вақти зимистон масалан ҳамаи чизош кор мекунад, пешкоҳош кор мекунад, тобистон бисёр салқин дарунаш ба медарояд. ин беҳтар аст. баъд муносибати ронанда ба ман дида ҳис карда нисбат пештара тамоман тағйир ёфтааст. хуб ҳамин истифодаи автобусҳои бо нерӯи барқ ҳаракаткунанда дар шароити тоҷикистон то куҷо ба манфиати мо аст? ин ба манфиат мо барои он аст ки бензину саларка ниҳоят қимат шудааст. мо нерӯи барқи тоза дорем ва аз дар ҷаҳон мумкин дар ҷои сеюм бошем. оҳиста оҳиста арзон шудан мегирад. ба ин ба манфиати худи мо ҳаст. танҳо ҳамин хоҳиш карда мешавад ки мардум бечиптар надароянд. хизматрасони ниҳоят беҳтар аст ҳозир. нисбати пештара ниҳоят беҳтар аст. идора кардани электробус дар баробари осону роҳат будан аз ронанда масъулияти бештарро тақозо мекунад. Фаридун Нуров ронандае ки имрӯз электробусро идора мекунад, 7 сол таҷрибаи ронандагӣ дар идораи троллейбус ва 4 сол таҷрибаи ронандагӣ дар идораи автобус дорад. ӯ мегӯяд панели асбобҳо бо аломатҳои ишоратии худ ронандаро роҳнамоӣ ва огоҳ мекунад ки ҳангоми ҳаракат ба ҳолати сарборӣ роҳ надиҳад. автобусҳои дизелӣ аз ҷиҳати партоби газҳои гулхонаӣ ба ҳавои атмосфера агар бо муқаррароти стандарти экологии ҷаҳонии евро 5 ва евро 6 баҳодиҳӣ карда шавад, электробус ва троллейбусҳо ба гурӯҳи нақлиёти аз партовҳо озод шомиланд. бо забони англисӣ агар гӯем zero emission, яъне ки аз партовҳо пурра озод
گفتنی همه خیلی بهاگذاری میکنن، یعنی زیرا میشین 100% الکتریکی 100% بگیم که با قوای و انرژی سبز استانداردی چه الکتروبوس باشد چه ترولبوس باشد در جهان عین حال چنین بهاگذاری کرده می شود. рушди нақлиёти барқӣ дар ҷаҳон як қатор афзалиятҳоро нисбат ба дигар воситаҳои нақлиёти мусофирбар муаррифӣ намудааст. нақлиёти барқии муосир аз лиҳози иқтисодӣ манфиатовар буда, истифодабарии он ҳамчун нақлиёти экологӣ муфиду эътимодбахш арзёбӣ гардидааст. хизматрасонии техникӣ ва нигоҳдории электробусҳо дар муқоиса бо автобусҳо арзиши камтаринро талаб намуда, ҳангоми истифодабарӣ дар шабакаи хатсайрҳо иқтидори баланди интиқолдиҳӣ, сатҳи пасти садо ва равои бароҳат барои мусофиронро фароҳам меорад. троллейбусҳои кӯзу мегардан баъз вақто намо советашон мемура чиз мекуна. ин агар совета мурдагӣ бошад халқ вақташ на ҳам мактаб мебаранд, ҷойи кор мебаранд, бисёр хуб аст. дунё дар ҳоли пешравӣ аст. нақлиёти аз ҷиҳати экологӣ тоза талаботи асри 21 ба шумор меравад. ранги сабзи автобус маънои зарурати зиндагӣ дар ҷаҳони сарсабзро ифода мекунад. илми равоншиносӣ ранги сабзро паҳлӯи мусбии зиндагӣ ва муттаҳидии инсонҳо нисбат ба табиат маънӣ дод кардааст. ба нозанин Мирзораҳимова пеш аз ҳама ранги сабзи электробус писанд омадааст. ӯ аз донистаҳояш мегӯяд, дар сарчашмаҳои иттилоотии муосир ба автобусҳои рангашон сабз аз ҷиҳати сарфакорӣ бартарият дода мешавад. ҳамин автобус ба шароити ҳозира мутобиқ буда, тамоми шароиташ нағзай. хеле мо фикр мекунем ки оянда бо ҳамиё тараққӣ биёбанд, хароҷотш камай. мисол назар ба дигар техникаҳоро бисёр муфт меғалтада. барои мо фикр мекунем ки оянда ҳамин заводе ки дар тоҷикистон май бо бисёртар бурораш ки ин шаҳрвандон мисол зиндагишон бо беҳтар мешавад. истифодабарии электробус дар доираи барномаи озмоишӣ ҳам дар ҳолати бидуни мусофир ва ҳам дар вақти интиқоли мусофирон исбот намуд ки нақлиёти аз ҷиҳати экологӣ тоза нисбат ба автобусҳои дизелӣ бартарияту тафовути зиёд доранд. дар муқоиса бо автобусҳои дизелӣ агар гирем, дар 100 километр агар ки автобуси дизелӣ 45 литр саларка хароҷот кунад ва инам агар ки бо нархи миёна ҳисоб кунем 10 сомон агар гирем, ин 450 сомонӣ мешавад ва айни замон дар муқоиса бо электробусе ки мо истеҳсол кардем, дар 100 километр ин 176 киловаттқайт барқ истифода мекунад ки агар ки ба сомонӣ гардорем, ин 47 сомонӣ 10 дирҳамро ташкил медиҳад ки 10 баробар фарқият дорад. яъне хароҷоти дизелу хароҷоти электробус 10 баробар фарқият дорад. муҳлати кафолати истифодабарии батареяҳои электробус тибқи муқаррароти стандарти ҷории ҷаҳонӣ 7 сол ва ё 600 000 километр мебошад. ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Akia Avesto Automotive Industry дар самти омода намудани инфрасохтори истифодабарии нақлиёти барқӣ қадамҳои марҳилавии худро пеш гузоштааст. ба айни замон ин таҷрибаи аввалин мо мебошад ва мо аллакай пеш аз оғози истеҳсоли силсилавӣ мутахассисонро омода намуда истодаем, чунки пештар мо агар дар корхонаи дигари худ, яъне маркази хизматрасонии техникии сервис мо автобусҳои дизелиро таъмир мекардем, нигоҳубинӣ мекардем ва аллакай бошад мо омодагӣ дида истодаем барои нигоҳубин намудани чунин автобусҳои замона, яъне электробус ва троллейбус ва ҳамзамон мутахассисонро омода намуда истодаем ва нақша дорем ки то 5 нафар мутахассис ба ҷумҳурии Туркия равона намоем барои омӯхтани ҳамаи нозукиҳои ин намуд нақлиёт ва ин мутахассисон албатта ки дар навбати худ омода дар ин ҷо бо дигаронро таҷрибаомӯзӣ мекунанд.
хотиррасон мекунем ки ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия Akia Avesto Automotive Industry моҳи январи соли 2018 ба фаъолият оғоз кард. Ширкат дар заминаи хатти истеҳсолии муҷаҳҳаз бо технологияи ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷории ҷаҳонӣ имкони тавлиди 5 намуди воситаи нақлиёти мусофирбарро дорад. ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Akia Avesto Automotive Industry аз рӯзи фаъолият то имрӯз зиёда аз 400 адад автобус бандубаст ва истеҳсол кард. 200 адад бандубаст, 200 шумора пурра истеҳсол, 10 автобуси дуошона, 1 автобуси дорои муҳаррики гази табиӣ, 1 адад троллейбус ва 1 адад электробус. мақсади фаъолияти ин корхонаи саноатӣ таъмин ва қонеъ намудани бозори дохилӣ ва содироти маҳсулоти ватанӣ мебошад.